футбол саҳнаҳои гуногун дорад. Дар як рӯз футболбоз ситора, рӯзи дигар одами нолозими даста мешавад. Имрӯз мо футболбозонеро қайд мекунем, ки аз бозингари калидӣ ба курсии эҳтиётӣ афтода аз истифода берун шуда истодаанд. Ногуфта намонад, ки лайки шумо тангаву тилло ба касе намедиҳад. Барои ҳамин нотарсида зер кунеду тамошоро идома диҳед. Дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. Дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Наворо аз Лука Модрич оғоз мекунем. Ин бачаи хорватӣ новаста аз тамдиди ҳамкорияш дигар ситораи Реал маҳсуб намешавад, зеро дар дастае мисли Реал сину сол аҳамияти калон дорад. Шояд ин мавсими охири Модрич дар Мадрид бошад, зеро дар Реал ӯро дар курсии захиравӣ баъди омадани Беллингем ҷой додаанд. Нимҳимоятгари дигаре ки беқадр шуда истодааст, ин Пьер-Эмил Хойберг мебошад. Ба назар сармураббии нави Тоттенхем ӯро дӯст наметурад. Новаста аз ноиб капитан буданаш, Хойберг вақти ками бозиро гирифта истодааст. Сармураббии нави Тоттенхем хати нимҳимофизаро бо Сар, Медисон ва Биссома пурра месозад ва ин чиз метавонад ки Хойбергро муддати тӯлонӣ аз ҳайат берун созад. Футболбози дигаре ки Постекоглу аз чашм дур сохтааст, ин Иван Перешич мебошад. Новаста аз ҳунари бозӣ дар 4 мавқеи майдон, Перешич дар курсии эҳтиётӣ вақти бештар аз бозӣ мегузаронад. Мавсими қаблӣ Перешич дар ҳимояи чап ва вингери чап бозӣ мекард, вале баъди омадани Идоги ба Тоттенхем, Перешич мавқеашро аз даст дод. Идоги аслан кураш бештар омад кард, ки сабаби аз бозиҳо маҳрум шудани Перешич гаштааст. Нафари дигаре ки муддати дароз беқадр мемонад, ин Чупа-Мотинг мебошад. Мавсими қаблиро Чупа-Мотинг олӣ сипарӣ кард, зеро Левандовски аз даста рафта буд. Ана бо дастпакор шудани Кейн ӯ дубора нафари эҳтиётӣ шуд. Маҳз баъди омадани Кейн буд ки Чупа-Мотингро дигар назари касе намегирад. ӯ ягона футболбози нолозим дар Бавария нест. Томас Мюллерам ҳамон ҳолатро дорад. Аслан Тухел ба ҳамлагари олмонӣ камтар боварӣ дорад ва барои ҳамин Мюллер дар захира бештар мемонад. Канори Кейне ки аслан ҳамлагар аст, Тухел бозингари 18-сола Матис Теллро ба ҳайат мебарорад. Ин кӯдак ояндаи дурахшон дорад нисбат ба Мюллери ветерани даста. Дар ин рӯйхат боз дарвозабонҳо ҳам ҷой гирифтаанд. Лукас Фабиански дарвозабони рақами 1 Вестхем буд, вале имсол ҳатто як бозӣ ҳам баргузор накардааст. ӯро соли гузашта девори устувор меномиданду Ориоларо бошад каман дар кам истифода мебурданд. Ана имсол бошад ҳолат баръакс шудаасту Фабиански дар захира вақт мегузаронад. Тони Крос бошад бо сабаби монанд ба Модрич дар ҳайати асосии Реал Мадрид дигар нест. мадридиҳо ҳайати худро бо бозингарони ҷавон тоза карда истодаанд. Имрӯз Анчелоти маркази майдонро бештар бо Валверде, Чуамени, Камавинга ва Беллингем пурра сохта истодааст. Модрич ва Крос бошанд интихоби дуюм гаштаанд. Ин дар ҳолест ки Арда Гюлер ва Себальёс ҷароҳат доранд. Футболбозе ки шонси дубора худро нишон доданро дорад, ин Дарвин Нюнес мебошад. баъди мавсими начандон бобарор ӯро дар курсии эҳтиётӣ ҷой доданду Клоп бошад. Сегунаи Луис Диас, Диаго Жота ва Салоҳро дар хати ҳамла истифода мебарад. баъди баромадан ба майдон ва голҳои муҳим муқобили Ньюкасл задан, Нюнес акнун имкон дорад ки барои ҳайати асосӣ рақобат кунад. Дар Лондон бошад Марко Курела беқадр шудааст. ӯро ки бо нархи 62 миллион паунд соли қаблӣ харидорӣ карда буданд, вале баъди мавсими бадаш дар Челси ӯро ҳатто дар интихоби дуюму сеюм ҷой намедиҳанд. То ин дам боре ҳам ба бозиҳо набаромадааст ва дар он мавқеъ Чилвел бештар истифода мешавад. илова бар ин бозингари 21-солаи нидерландӣ Матсонро даста ба ҳайат ҷалб кардааст. Челси ҳамоно корҳои ғайриоддии худро мекунад, вале мо ба ҳолати Пол Погба менигарем. ӯ ҳамоно мавқеъи устувор дар Ювентус пайдо накардааст. Сабабаш бошад ҷароҳатҳояш мебошад. албатта ӯ мехоҳад бозингари асосии дастааш бошад, вале ҳолати физикияш иҷозат медода бошад, инашро ку вақт нишон хоҳад дод. боз кадом бозингарон ба назари шумо аз истифода берун шуда истодаанд? Дар комментария қайд кунед ва навори ҷадидро мунтазир бошед.